Assalomu alaykum. Подписчикони канали Маъмур Азия. Акай Маъмур, яъне хушом акай Маъмурро имрӯз хонаи мо омаданд. Яъне боз як маротиба омада будам, боз барои карат барои ҳамин чиз омада будам. Хуб, ҳамин акай Маъмур ҳам ҳастанд ки барои мо ҳам як чизи хуб аст ки мо ҳамин чиза реклама карда метавонем. Мо ҳам канал дошта бошем, моро дида наметавонанд ва бо воситаи акай Маъмур Азия моро шумо дида метавонед бисёр одамо. Мо дар инҷо биоректорҳо дорем. Чӣ хеле ки мебинед, ҳамин биоректор яъне кирм партофта ҳастем, ҷои пороб тайёр карда ҳастем. Ҳаминҷа кирм парварӣ мекунем да. Мо ҳаминҷа аксия карда истодем, барои ҳамин акай Маъмурро як гуфтем ҷеғ занем, ҳаминҷа эълон кунем. Ҳаминҷа 200 квадрат буд, тақрибан 140-130 квадрат мондагӣ. 2000 аст стандарти нархаш, аммо барои аксия ҳам барои Рамазон 1,5 карда ҳастем ва бурда метиҳем. Доставка дар ҳисоби мо аст. Ҳамин қадар квадрат мондагӣ. Касоне ки биягумус харидорӣ кардани ҳастанд, яъне бисёриҳо занг зада буданд, то 1 тон 2 тон занг зада буданд, дар он вақт мо надоштем. Барои ҳамин бисёриҳо отказ додагӣ ҳастем ва касоне ки ҳозир акнун харидорӣ ҳастанд, бисёр мекобанд, мо аз мо акнун тайёр шудагӣ, мо акнун закаса қабул карда мегирем. Мо аз ҳозир занг задан гирифт мешавад. Хуб, бародаро, дар инҷо тарзи технологияи бисёриҳо мепурсанд. Технология мо барои кирм гирифтан асосан чӣ кор кунем? Асосан якум коре ки шумо мекунед барои кирм гирифтан, ин тарзи тайёр кардани пору мебошад. Агар пору тайёр набошад, аз кирм зарар мебинед, аз маблағ зарар мебинед, бисёр зарари калон мебинед да. Барои ҳамин якум дараҷа бояд пору тайёр карда бошад. Ҳозир мо рафта нишон медиҳем пору ва тарзи тайёр карданша. Ана бародарони азиз, дар ҳаминҷо тарзи тайёр кардани пору, яъне поруби нави свежи, як рӯза ҳам бошад, як моҳ ҳам бошад ки агар баъзеҳо савол медиҳанд, аз мо аз зимистон мондагӣ, туб карда мондагӣ мешавад, мегӯяд 3-4 моҳа ки мегӯям, ҳамон хел мефаҳманд. Агар 3-4 моҳа ҳам бошад, агар туб кардагӣ бошад, аз буқа яке алаф надошта бошад, онҳо вақте пресс мешаванд 10 см 20 сантиметри болояш месӯзаду сиёҳ тайёр мешавад, так мемонад да, нав шуда мемонад. Агар 3-4 моҳ истодагӣ ҳам бошад, ана ҳамун порубора боз аз сари нав тайёр кардан лозим аст. Ҳамин хел агар бурда ба пору партоед, он намехӯрад. Баъзе одамо савол медиҳанд ки агар мо 1 метр пору дорем, дар болояш кирм партоем, худашон коркард мекунад? Не, кирм ҳамагӣ 30 сантиметри рӯба кор мекунад. Аз он так намедарояд ва намегурезадам. Ин калифар нест ки умуман намегурезад. Мегурезад какой-то процент дар вақти борон рафтанаш мумкин. Барои он ки роҳҳо, яъне светофор ба онҳо сабз мешавад да, роҳҳо кушода мешавад дар вақти борон борида. Барои ҳамин мебарояд. Ҳамин поруби нав буд, тақрибан 3 рӯза буд да. Ҳамина тит кардан партем. Баландии ҳамин 8 сантиметр аст да. 8 сантиметр гуфтан, ҳамин сантиметр мегӯяд то 10 сантиметр. Аз 5 баланд, аз 10 поён. 4 рӯз шудагӣ да, 4-5 рӯз аз ҳисоби офтоб ҳамин чиз тест тайёр мешавад. Тит кардан мепартоед, вақте гармӣ аст, 2-3 рӯз ба ҳамин ҳолат ба меяд, як чаппа карда мепартоед, боз ҳамин ҳолат ба меяду миёнашон боз сабз мемонад. Вақте онҳо хушуд тайёр шудагӣ нестанд. Боз як маротиба, тақрибан даруни 15 рӯз ба 4 маротиба бояд рӯгардон карда шавад. Ва баъди оне ки тайёр мешавад, ҳамин сиёҳ шуда мемонад ва сахт шуда мемонад. Барои он мегӯяд ки ин чиз тайёр неку, сахт шуда мондагӣ чӣ хел тайёр кардан мумкин аст. Боз ҳамин туб карда, дар як ҷо туб карда 3 маротиба, тақрибан 3-4 маротиба фақат нам мекунад, ба об тар карда мебароед ва вақте ки тар кардед мулоим мешавад, ба кедман ҳам занед мешавад ва мо ин матаблок ки дорем, ба ҳамин матаблок аз болояш ҳай мекунем. ҳаминҷо мондагӣ матаблок ҳай карда, он матаблок ҳам хеле хуб аст ки ёрдам медиҳад ба мо. Агар касоне ки матаблок надоранд ё имконият надоранд, ба кедман ҳам занад мешавад. Ва саволҳо бисёр мешавад, семблок мо надорем мегӯяд ё ки бахол надорем. Не, ҳеҷ гап надорад, фақат пору дар кор аст, асос об. Асос ҳамин чиза. Ин семблок далаши ба зиндагӣ ба дар кор мешавад. Аз мо ки биоректорҳо калон аст, барои ҳамин ҷойҳо кам аст, барои ҳамин чӣ кардагим? Биоректорҳои мо дида истодед чӣ хеле ҳамаш часпидагианд. Мо аз болои ҳаминҳо бо аробачаҳо, бо аробаҳои якчарха рафта кор мекунем да. Ҳама биоректорҳо ба ҳамдигар часпидагианд. Аз ҷиҳате ки замин кам аст, мо фақат бо биогумус, яъне кирм қати кор кард мекунем. Заминам чӣ хеле ки мебинед, ҳамаша пур кардаги ҳастем. Камтара қисми мондаги аст, каме помидор ва картошка ва камтар сабзи рушқа коридаги ҳастем барои худамо. Инҷо фақат коркарди мо биогумус аст ва кирм тайёр мекунем барои фурӯш. Касоне ки лозим аст, худамо канал дорем, биогумус Калхозобод, дар омада бинед, ҳамаша мебинед. Тарзи тайёркуниҳо ҳастанд
кирмо мегӯянд баъд ҷавсӣ ҳаст нест мегӯянд, яъне дар як квадрате ки мо ба шумо мебарем, касоне ки мехаранд аз мо, як квадрат 2 банан коробка ҳисоб мехӯрад. дар дарони ҳамин як квадрат бояд 50 000 дона кирм бошад. агар 50 000 дона, баъзе одамо фикр мекунанд агар мо 50 000 дона аз куҷо фаҳмем, мо ҳамин ҳар 1 сантиметр ба ҳисоб карда баромада ҳамуна гирифтагӣ ба ҳамин 2 банан коробка ба рост омадагӣ. агар баъзе одамо ҳастанд не ман ҳисоб карда мегирам, марҳамат агар ҳисоб карда гиред, чӣ карда гиред, ҳисоб дона ба дона ҳисоб карда гиред ҳам мешавад. бисёриҳо барои проба мегиранд биогумуса, барое ки ин чизо оли нав аст, он қадар одамо намефаҳманд. ба душанбе шаҳри туз қабадиён 5 бисёр ҷойҳо равон кардем ба воситаи посилка, як хобча мегӯянд ман як проба карда биям. ино бурдан, ҳақиқатан натиҷаро дидан, одамоне ҳастанд 2 тонна 3 тонна бурдан, ба тарбусҳо додан, ҳандалаҳо додан. ҳақиқатан гуфтаистон натиҷа ҳаст ки мо барои коркаркунӣ мо мотиватсия метиҳад. ҳамуно занг зада гуфтаистон ака бародар зур аст, кор аст, мо баъди пешакӣ гуфтам онаст ки 2 тонна 3 тонна то 10 тонна мегӯянд ки ба мо дар ҳамон вақт, яъне баҳор аст, тирамоҳ аст, ҳамон вақт ба мо тайёр кардамон ки мо аз ҳози гуфтаистон онҳо аллакай натиҷаро дидагӣ. мо бисёртар барои биягум сифатнок баромадан бисёр дер алиш мекунем. мо ҳозир рафта нишон медиҳем кирма. бародарони азиз, мо ҳозир тарзи тайёр кардани пороро нишон медиҳем. аз ин ҷо тақрибан 3 ё 4 моҳа шудагӣ ҳамин кирм дар ҳамин ҷо фаъолият дорад. як маротиба озуқа дода шудагӣ. мо баландиша 20 сантиметр ки кардагӣ будем. вақте ки хурда шуд 45-50 рӯз бояд чаппа карда парафтем. ба бисёри одамо тавсия медиҳем 30 рӯз 40 рӯз мегӯем, онҳоро баландиша паст мекунед, аз ҳамон ҷиҳат фарқ мекунад. аз мо баландиро баланд кардем 40-50 то 2 моҳа истод, баъд чаппа карда парафтем, баъд аз он то 10 рӯз меистад, баъд озуқа медиҳем. ана ҳозир нишон медиҳам, инҳоро ҳамаша хурда элак карда партофтагӣ. ина дидаистто ҳамаи биягумус вақте хурда мешаванд кирмҳо, болора ки хурда шудан ҳама ба так дароӣ сар мекунанд. кирмона чихеле ки мебиед дар ин ҷо нест, ҳамашон дар так даромадагӣ. агар ҳамхи кофтан гирем, ҳамашон ба так рафтан мегиранд, ҷои хурдагӣ ба дида намешавад. ҳамин тагашам нигоҳ кунед, тоза хурда шудагӣ аст. кирмҳо ба так даромадан мегиранд вақти хурда шудан. агар ки хурда озуқа тамоман намонд, онҳо борик шуда хурд шудан мегиранд. дар ҳамон вақт бояд озуқа додан лозим аст. мо ҳозир акнун хурда ки шуд, озуқа медиҳем. дар ҷо поруро туп кардагиен, аммо чӣ намуди усул аст, барои чия амро як мефаҳмем. ин пору ба мегӯяд. ин пору компост ном дорад, компости табиӣ. компости табиӣ сунъӣ мешавад. мо табиишам сунъишам истифода мекунем. сунъӣ гуфта ҳамоне мегӯяд ки дар болояш бо килонка, яъне маҷбуранд сӯзонда мешавад. онам технология сунъӣ гуфта ба ҳамоне мегӯяд ки мо маҷбурам месӯзонем, лекин вай зарар надорад, ягонамуз он фоида дорад. мо худамона ба ҳамон технология мекунем. ин бошад табиӣ аст. бар мо пору барои 1 моҳ 2 моҳ 3 моҳ пас дар кор розӣ мешавад. барои ҳамин дар ин ҷо туп карда як қабат поруб, як қабат ка, як қабат поруб, як қабат ка, ё ки барг, як қабат поруб, як қабат барг ка аралаш карда ҳамин баландӣ карда мемонем. тақрибан на кам аз 2 моҳ бояд истад. дар ин ҷо месӯзад то ба дараҷаи 60 градус мебарояд. вақте 60 градус мебарад, ин ҷо месӯзад, ҳавр мебарояд. вақте саҳар ки меояд, дар ин ҷо ҳавр баромадан мегирад. дар ана ҳамон вақт ина ҳӯй кардан лозима, гирифтан лозим аст. бактерияҳо, бисёр бактерияҳо ба воситаи компост ин беҳтарин биягумус аз ана ҳамин чиз мебарояд. лекин бисёр вақти долга мегирад. барои ҳамин ин чиза бисёр одамо намекунанд. аз ҳама ками кам 2 моҳ мешавад. агар ки гарм бошад, боз зимистон бошад 3-4 моҳ ҳам гирифтанаш мумкин аст ки барои сӯхтан. зимистон бошад мо килонка гирифтан маҷбур мешавем ки тез сӯзондан лозим аст. ин чи килонка ягон зарар надорад. сунъӣ гуфта барои ҳамон мегӯем, ягон зарар надорад, ягон кас натарсад. ҳамватанони азиз, як кирмакора ба шумо нишон диҳем. хел тарзи бурданба мешавад. тарзи бурданба бояд анами қадар ҷавсиба бурда шавад. ин кирмҳода ҳамаи ҷош анами хел ҷавс аст. анами хел бурда бояд шавад дар вақти бурдан. кирмо аллакай дар мо бисёр аст. яъне море мегӯяд, дағалам карда бошад. барои ҳамин ҳозир мо камам бошад, барои худамон таҷриба кардагӣ ҳастем. кӯчатҳоро харидагӣ ҳастем, лекин биягум сода тақрибан 1-2 ҳафта мешавад. кӯчатҳо вақте оварда будем нимҷон буданд, борикак буданд, помидорда. ҳозир мо рафта нишон медиҳем.
Инак бародарони азиз, мо дар ҳаминҷо помидору кӯчатҳоро оварда будем, бисёр ҳам нимҷон буданд. Ҳамин чӣ хеле ки дидаи содатон тақрибан 2 ҳафта овардаги чӣ хел ғавз шудаги ба воситаи биягумус. Ҳамин биягумус дода ҳар яки ҳамин ба чӣ кардаги ҳастем, кӯчатҳоро шинондаги ҳастем, чӣ хел дидаи содатон чӣ хел бақувват шудаги. Ҳатто ки кӯчати тайёр ба овардагим. Мо кӯчата харидагим да, дар онҷо картошка ба воситаи биягумус шинондаги ҳастем. Тақрибан оз як нишон медиҳам. Дар помидор чӣ қадар фарқ шудагӣ? Аз худамон буд 300 грамм, 350 грамм як ҳамон. Барои як ниҳол. Ба ҳамин қадар фоида мекунад, не ки кам аст, лекин агар барои помидор то 2 килограмм диҳед, боз натиҷа зур мешавад. Ҳам тезтар ин кӯчат агар то мисол 120 рӯз ба ҳосил медорад, кӯчати помидор аз лаҳзаи тухмпартоӣ. Ин бошад 105-110 рӯз ношида аллакай ба шумо ҳосил ба медорад. Бози картошкаро нишон метиҳем. Ана бародарони азиз, дар ҳаминҷо мо картошкаро фақат ба воситаи биягумус додагем. Картошка ба аз пиёлаи чой мехӯрдаги калонтар коса да, яъне косаи калони миёна ҳар як ҳамон хел тарелка баронид, бо тарелка партофтагем, ҳамон норма ҳамон қадар ба тоғри мегирӣ. Партофта баромада картошкаро шинондагием дар канали мо ҳаста, тарзи шинонданаш ҳамонҷоро нишон додаги ҳастем. Партофтагием 10 феврал буд, агар хато накунам. ҳамон моҳи феврал то 10 ё 9 буд. ҳамон партофтаги ҳастем, дидаи содатон чӣ хел натиҷа зур шудаги аллакай. Баъзе одамо савол медиҳанд ки дар тобистон аз мо кушод ҳастанда, мо азоб намекашем, 100% мешавад мегӯяд. Дар он вақт намияш тез мегурезад аз кирмҳо, гуфта истодем. Аз кирмҳо барои онҳо пахол ва най аст. Най пахол аз ҳама осонтараш пахол аст, барои он ки най аз болояш най зур аст, лекин ҳама зурраш намерасад. Най ба аз болояш об тиҳед, агар онҳо мепусанда, най тезтара мепусад. Пахол бошад, пахол гуфта он чизе мегӯем ки аз шоли баромадагӣ ва аз гандум баромадагиш каҳ мешавад. Ин аз шоли баромадагӣ барои ҳам пахол мегӯянд. Шоли пахол дар тобистон хуб аст. Каҳ бошад дар зимистон хуб аст. Каҳ камтара гарм меқапад, пахол бошад хунуктар меқапад. Дар зимистон он қадар гарм намеқапад пахол. Най зур аст, тобистон ҳам зимистон ба зур аст, лекин онҳо тез мепусанд, аз ҳамин ҷиҳат он қадар хуб намешавад. Бози мо ба шумо биягумуса нишон метиҳем, барои дар шумо гирифтан ҳамин хел бояд бошад гуфта. Бародари азиз, якай маъмураҷон як савол доданд ки инҳоро барои чӣ монде? Вақте ки мо кирма гирифтем, ҷудо кардем, биягумуса дар ҳамин шароит тит карда қоқ мекунем, барои он ки биягумус дар вақти фурӯш 40% намӣ дошта бошад. Намии биягумуса меравонем. Ин яшикҳоро пурсидам, барои чӣ мондагӣ, агар ки ин хел бошад. Ино барои оне ки дар кирм 5-10% ки дар даруни биягумус кирм мондагӣ аст, ҳамонҳоро ҷудо карда гирифтам. Дар ҳамин яшикчаҳо мондагиемо ҷудо карда кирмҳои мондагиро ҳам мегирем ба худамон. ҳамонам ба биягумус наравад гуфта. Ҳамаша кирмҳоро ҷудо карда тоза карда гирифтам. Инам технологияи ҳамин аст. Вақте ки қоқ мешавад, ана ҳамин шароит ба меояд. Биягумусо аллакай инош қоқ намияшон рафтагӣ. Ин аз инаш фарқ мекунад, чӣ хел мебинед? Ино ба даст намечаспанд. Ино ба даст намечаспанд. Нигоҳ кунед? Ино аллакай қоқ шудагӣ, 40% намӣ доранд дар бадани ана ҳаминҳо. Биягумус бисёр қоқи бад шуданаш лозим нест. Ана инош пар астанд. На, мечаспанд. Ина оҳиста қади ба осонӣ намеравад. Ина кирморо десен дар даруни биягумус, яъне боз ҳам кирмо ҳастанд. Ҳарчанд гирифтесем боз ҳастанд. Намӣ аз ино баланд аст, мечаспад. Аз ино намечаспад. Агар намӣ биягумуса мепурсанд, аз 40% бояд зиёд набошад, лекин бисёр қоқи бад ҳам набошад ки агар бисёр биягумус қоқи бад бошад, ба ҳамон зироат фоида намекунад. Мисол бадани ҳамон як зироат ки андохтем, агар ки қоқ шудаги дар рӯи афтоб монд, дар рӯи афтоб мондагиш фоида намекунад. Фақат дар ҷои соя будагиаш, ҳамон дар таги хок будагиаш фоида мекунад. Биягумуса тайёраша нишон метиҳем ба шумо. Бародарони азиз, ҳаминҷа мо биягумуса чинда мондагӣ ҳастем. Инҳоро аллакай заказ кардагӣ ҳастам, клиентошон ҳаст. Мо анахел агар шумо ба даркор шавад, заказ кардед, тайёр карда медиҳем. Мо ози шумо ба гуфтам ки биягумуса нишон метиҳам, тарзша. Ана биягумус дар ана ҳамин ҳолат мешавад. Ана умуман дастба намечаспад. Ана чӣ хел десо? Ана чӣ қадар ки меҷафед, ино тез орд мешаванд.
намияшон рафтагин 40% нами 30-40% нами дорад дар бадани ҳамин хо барои ана ҳамин ина намечаспанд. Биягумз дар ана ҳамин шароит бояд бошад. Хуб, бародарони азиз, ташаккури зиёд барои эътиборатон. Касоне ки агар дар канали Акай Маъмур Азия ҳам нав бошанд, обуна шаванд. Бародарон, инҷо як елака нишон додем. Бисёриҳо намефаҳманд. Дар чойлоб бастагӣ ҳастем. 4 тарафаш бастагӣ, аз болояш ҳамин биягумз мепартем. Тарзи елаккунӣ фикр мекунед аз ду тараф, не аз ин бар мешавад. Вақте ин хел елак мекунед, як нафар кор кардан мегирад. Як нафар, иде нафар ба лозим намешавад. Ҳамин як нафар ҳамаша 100% кор ба ҳамаҷо мерасад. Ҳаминҷа биягумз дар ҳамин шароит мебарояд. Дар ҳамин шароит мебарояду қопча карда мегирем мо тамом. Хуб, ташаккури зиёд бародарони азиз барои эътиборатон. Бо мо бошед ва аз видеои нав бохабар бошед.